айпи барои бизнес, барои ягон хидисбизине, барои бизнес рафтаги Абдурозиқ ай панҷакент овардаги ай. Ба сари Абдурозиқ рафтастам. ма дигар қати акай беруз, акай шура дигар кор намекунам. тонем дастгирӣ кунем, натонем нарасем амудодара. агар ман хайп мехостум нашуд. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз Абдурозиқ як видеонавори карда дар саҳифаи инстаграмаш гузошт ва гуфт ки ман калон шудам ва дигар бо барон кор кардан намехоҳам. ва барон ҳам боз як видеонавор карда гуфт ман дигар ба ӯ кор надорам. ва боз як видеонаворе пайдо шуд, гӯё барон Абдурозиқро фиреб кардааст ва Абдурозиқро барои пул шуда ба шаҳр овардааст. марҳамат, худатон тамошо кунед, ҳамаашро мефаҳмед. имрӯз Абдурозиқ як навор карда дар саҳифаи инстаграмаш гузошт ва гуфт ман калон шудам, дигар худам гап мезанам ва маро ҳеҷ кас гап нишон намедиҳад ва дигар бо барон кор кардан намехоҳам. салому алайкум бародари азиз, ма гап зада истодам, шумо неки гӯш накардастем. бо диққат гӯш кунед. ман ҳами қадар 3 сол кор кардам, азоб кашидам, заҳмат кашидам, бугем кор кардам, ба ман ҳеҷ фоида накард, ҳеҷ фоида накард. аз 100% ман ба 1% омад. ман 18 сола шудам. ман худам аку гап задастам. шумо бисёртон фикр мекунед ки ман ба ягон кас ёд додастам. ман худам гап задастам. ман дигар қати акай беруз, акай шура дигар кор намекунам. ҳама қадар кору боре ки ман кардам, ҳамаша ово хӯрдан, ово чардан гаштам, ман ҳичи. ман чӣ? ҳозир яку ман барои худам, ово барои худчун. иншоаллоҳ ҳама кор нағз мешавад. ва барон наворе карда гуфт Абдурозиқро ба ҳоли худ монед ва дигар ӯро дашном надиҳед, монед аз пайи кори худ шавад. ассалому алайкум бародаро, рости гап айхом бедор шудам. дидам ки олиям бисёр аз сторис оиди танқиди Абдурозиқ. бародарҷоно, илтимос бием бас кунем, бием дигар сторис накунем, барои ки слишком бисёри бачид ва мазиқ шидестам ки ҳам додара ҳамқа танқид кардестай. илтимос бародаро, ма видеоро ба ӯ хотире накардам ки мақсад ҳамамон дар болош чапа шавем. ман просто обиднам шуд ки 3 сол ман меҳнат кардам, нав реални вақти кор кунем шид ки ҳам хеле кор шид. таваккалш ба худо, ҳарчи бод обод. ман барои ӯ видео кардам ки мара дар уҷа танқид кардан, таҳқир кардан, угражат кардан, гуфтан ки намераи маҳкам декин фалон кор. неки гузашт рафт ҳамаш. бием бародаро, тонем дастгирӣ кунем, натонем нарасем амудодара. агар ман хайп мехостум нашотам темоли 10 та видео буд дар ютубам, дигар ягон видео намебурам ва дигар ягон видеом дар ютубам нест ғайри ҳамон. таваккалтон ба худо раҳмат. ва шахсе ки чанд сари сол бо барон кор мекард, имрӯз хеса як наворе кард ва ҳамаи ҳақиқатро гуфт ва гуфт ки барон ноҳақ аст ва барон Абдурозиқро барои пул шуда ба шаҳр овард. мегуфтум ки Абдурозиқа бояд бирем ай панҷакен биёрем. барон мегуфт ки намешава, ин намегзара, ин проект намешава. вақте ман ӯро мехостум ӯ дивид кунам ки ҳамин проект мешава, вай ман ваъда додагӣ буд ки агар ҳамин якум проекта, анами якум проекта гуфт ки монтаж ки агар ҳамин 100,000 дар як рӯз бира, дар 2 рӯз буд ё дар 1 рӯз будам, хеле я ҳафтада буд мавҷуд. гуфт ҳамин бирава, гуфт ман ҳамин кӯда камера меёрам ай ҳамуҷа. ман видеора ина аллоҳ шоҳидай, бачако ҳама намо одамое ки сони меомадан бозӣ мекардам, ман дастони баштаги анами видеора ман монтаж кардагиам, ҳамин видеора партофтагиам дар инстаграм, дар ютуб партофтагиам, дар мобайни 4 ё 5 соат 100,000 просмотр гирифтагиай. ман барона маҷбур кардагим ки бираи бачара биёр. барон айпи барои бизнес, барои ягон хидисбизине, барои бизнес рафтаги Абдурозиқ ай панҷакент овардагиай. ба сари Абдурозиқ рафтастам, иншоаллоҳ мегиремаш. барои чӣ ман ай худи як қишлоқ рафта овардам? барое ки пулшон медонанд ки ай ман пул кор мекунам. ва Абдурозиқ омад ба шаҳри Душанбе баъди якум. дӯстони азиз, навори мо ҳам ба анҷом расид. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.